муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам хонда навишта наметавонист. пас дар он замон қуръонро ба инсонҳо чӣ тавр мерасонд? бале, шифоҳӣ. касоне ки ба ӯ имон меоварданд, дар тӯли 23 сол гуфтаҳои ӯро дар ёдашон мегирифтанд. онҳо китобро надида буданд. онҳо вақте ки дар бораи қуръон фикр мекарданд, медонистед ба ақлашон чӣ меомад? чеҳра ва садои пайғамбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. мефаҳмед? онҳо вақте ки дар бораи қуръон фикр мекарданд, ҳамзамон дар бораи пайғамбари Аллоҳ низ фикр мекарданд. аммо вақте ки мо дар бораи қуръон фикр мекунем, ба ақламон китоб меояд. вале барои онҳо бошад паём ва паёмрасон ҷудо нашаванда буд. қуръон дар тӯли 23 сол нозил шуд ва дар шакли китоб низ набуд. дар базаҳои интернетӣ дохил карда нашуда буд ва на дар моторҳои кофткобӣ пайваст нашуда буд. имрӯз бошад, бале, гуфтаҳои расули Аллоҳ дар базаҳои интернетӣ дохил карда шудааст ва дар моторҳои кофткобӣ низ пайваст карда шудааст. имрӯз мо дар Қуръони Карим чанд бор зикр шудани як калимаро ба осонӣ ёфта метавонем. бале, имрӯз ин осон аст. пас дар он замонҳо на, номумкин буд. бинобар ин, ин паёме ки ба муддати 23 сол нозил шудааст, баъд аз асрҳо имрӯз барои ҳама ба шакли китоб дастрас аст. медонед ки дар ин китоб калимаи дунё зикр шудааст. оё медонед дунё чӣ маъно дорад? яъне ин дунё, калимаи ин дунё дар Қуръони Карим 115 маротиба зикр мешавад. оё дар бораи ин ҳеҷ фикр карда будед? гумон мекунам ки не. калимаи навбатӣ чӣ аст ба фикри шумо? ал-ахират, яъне дунёи охират. он ҳам дар Қуръони Карим 115 маротиба зикр мешавад. калимаи малоика дар он китоб, малоика 88 маротиба зикр мешавад. шайтон, шаятин 88 маротиба зикр мешавад. зиндагӣ кардан, ал-ҳаят 145 маротиба зикр мешавад. каниёбед калимаи баъдӣ чӣ аст? бале, марг. ин ҳам 145 маротиба зикр мешавад. калимаи амалҳои солеҳ, ас-салиҳат 167 маротиба ва амалҳои баъд, ас-сайиҳат 167 маротиба. беимонӣ 17 маротиба, имон 17 маротиба. иблис бо номи худаш 11 маротиба зикр мешавад. аз иблис паноҳ бурдан 11 маротиба. калимаи онҳо гуфтанд 332 маротиба. калимаи бигӯ 332 маротиба. чӣ таври ин гуна як чиз мумкин аст охир? дар тӯли 23 сол калимаи моҳ 12 маротиба зикр мешавад. калимаи рӯз бошад 365 маротиба. ин ҳоло танҳо як ҳиссаи кӯчаки мӯъҷиза ҳаст. чӣ тавр мумкин аст охир ин гуна як чиз? оё як инсон ин гуна як чизеро карда метавонад? фикр кунед охир, саратонро кор фармонед. чӣ тавр мумкин аст охир як инсон 23 сол ҳарф занад ва ҳамзамон суханҳояш ин тавр идеал дуруст бошад? субҳаналлоҳ.